ами Тоҷикистон ки омадед серавно аяму дар ин аэропорт шуморо якта миграсионка метиҳанд туғи паспорти холӣ. Шумо дигар яъне ки шаҳрвандое ки Тоҷикистонанд, шаҳрванди Тоҷикистона доранд, Россия нестанд. Бораи шумо чӣ дар кор мешавад? Госуслуга дар кор мешавад, биометрия дар кор мешавад, СНИЛС дар кор мешавад, карта дар кор мешавад. Ҳама ҳамин хизматрасонӣ, ҳамин офис ки дар ҳамин метро ҷо буд, водни стадиона, дар метрои водни стадиона ҳамиён мекунанд. Хизматрасонишу ҳамаш беплай. Аммо шумо як сим-карта бояд бихаред. Сим-карта ба хотири аҷа мехаред ки барои ҳамин ҳуҷҷатоту SMS меяд, хулоса ҳама ҳамин оформиёнро ба чӣ кор мекунанд? Ба воситаи сим-карта мешавад. ҳамин хизматрасониҳо 500 рубл мешавад бародаро. Алҳамдулилло иҷа бародаро ҳастанд, бачаҳои тоҷик ҳам ҳастанд, ӯзбекон ҳастанд. Навиҷа як ӯзбек блогер дар пеш ма ӯзбекча блаймо. На ӯзбекском чуть-чуть говори. Xullas akalar, bu narsalarni ko'p aytdik. Mana shu kelasizlar, Gosloga, biometriya, SNILS, NNN hammasi Tinkoff kartalarni olasizlar. Hammasi bepul bo'ladi.